хай жить, что там, жить можно там. Не везде, не всегда там, ну, есть возможности, кто, где, как. Ну, стараемся. На А чем что цель делать? экономить? Целая экономия, что? Ну, на всем. Мы же, знаете, сюда зарабатывать приехали, экономить на все, что попало, на том и будем экономить. Семья сильно Всё. ощущает кризис? Ну, Там. семья, да. Ну, не сильно, но чувствуется. Чувствуется. Кризис ягон таъсир нарасонид? ай қадар таъсир насонад ки намедонам ман чанд вақт ҳозир дар ҳаминҷаам Чанд қадр шуд дар инҷа? 6 моҳ борин шуд. Ин рубл болои поён меравад, асабонӣ накардаст шумо? ҳай зиқ мекунад доллар вақте ки мехезад мо зиқ мешавем чӣ хел аст ҳай зиндагӣ бо таъсир мерасонад. Ну, конечно, доллар почти 8000. Это вообще невыгодно. Еще документ 4200, продление регистрация. Ну, ничего не остается. Еле-еле 100-200 отправляют. Жилье тоже 5000 на месяц. А всего сколько зарабатываете и сколько остается? 36 на месяц. Ну, Зарабатываете, остается до 16,5 уже уйдет. Квартира, питание и документ. Допустим, если доллар еще подорожает, что будете делать? Уезжаем домой. А там есть работа? Конечно, найдем. ҳамин девальватсия ки ҳозир давоми додаи шудааст таъсираш бениҳоят зиёд аст. Аз кадом ҷо? пеш мефаҳмонам аз ҷиҳате ки пеш мо значит маош мегирифтем, маоши миёна 30 000 рубли ирсӣ буд. Маош ҳолиам ҳамун маош асту, не ки 30 000 аввал ба курси пешина $1000 мешуд, ҳозир $500 намешавад. хоб ҷои хоб чуноне ки ба ҳама маълум аст, ҷои хоб бениҳоят мушкил аст дар Москва. 6-7 000 миёна барои як койка места, барои як ҷои ҳоли мо намегем ки квартира снимат кинем ё ки барои як ҷои хоб ки барои як одам 6-7 000 пул. ҷамъ ба ин 6-7 000 дигара ҳамин одам дар ҳаминҷа значит сарф мекунад барои хурду хӯрок. Хоб агар мо 30 000 ҳоли шахсое ҳастанд ки 30 000 ам намегирам во. Оно чӣ хел мегарданд? Мисол масъалаи Як- патент ҳуҷҷатҳо чӣ хел чӣ кор мекунанд? бале ҳуҷҷатам 4200 ҳуҷҷат. Ҳамаш ҷамъ шава агар 15 000 мешавад. Шояд зиёдам шава. Агар оилӣ ки тозара мо бигирем 15-20 000 ша қариб расход мекунем. Ҳамагӣ 10 максимум 15 000 мемонад. Ҳамин 15 000 ҳам $200 мешаванд. Оила хонатон албатта ҳамин $200 вақте ки перевод мекунӣ, хона роӣ мекунӣ, ҳамин $200 дам ҳичи гирифта намешаванд. хоб агар ҳисоб кунем бароим як линчор 160 сомон ай. ҳастанд бародарое ки Тоҷикистон рафтанд, не ки занг мезананд, мегӯянд агар ягон кор ки боша биёем ки аҳвол дар ҷамъ бо безебай. хулосаи гап меоянд инҷа кор намеёванд, мехезанд мераванд обратно Тоҷикистон, дар уҷам бо кор намеёванд бо занг мезананд ки агар ягон кор боша, кори конкретни биёем кор.